ба 5 сомонӣ кадом хӯрокҳоро ёфтан мумкин? бурафтем. ҳайрон нашавед, шашлик 5 сомонест. просто ба ҳавас ба навор гирифтам. ман медонам дудаш 5 сомон. бисёр давр задам ки вариантҳои беҳтарин пайдо шавад ва дар ин ҷо самбусаи танӯрӣ 5 сомонӣ мебошад, пиёз ва бо гӯшт. дар ин ҷо варианти донишҷӯ барои донишҷӯҳо студенческий доширак 5 сомонӣ ва инчунин ходдоке ки як ҳасибча дорад ва бехӣ ва салат 5 сомонӣ ва беҳтаринаш 2 то нон, бо 2 то нон 2 нафар ҳам сер мешавад 5 сомонӣ. дар ин ҷо бошад 5 боришка кремдор ва 2 самбусаи алафин 5 сомонӣ мебошад. варианти аз ҳама шумораи бисёр ин пирашкаҳои гарм ки 50 дирҳамӣ мебошад ва ба 5 сомонӣ 10 пирашкӣ ва инчунин соус ҳам пешниҳод кардам. агар пирашкиро мехӯрдед дам мегирифтед ва 2 гулманту 2 сомонӣ 5 сомон мешавад. аз ҳама варианти беҳтарине ки мумкин ки бисёри кас боварӣ надорад. ба 5 сомонӣ оши палови тоҷикӣ. рости гап, аввал ман савол додам, як порси ош чанд пул? гуфтан 18 сомон. ва инчунин дубора саволи ман ҳамин буд ки ба 5 сомонӣ ош дода метавонед? албатта ки рад накарда ба 5 сомонӣ ош додам ва маззааш беҳтарин буд.